ҳазор раҳмат апаи Зулфиям. Ман бисёр хурсанд шудам, шаслива шудам. Ира ман хай як рӯз мехӯрам, баъд як сол тагом мехӯра, хай ҳеҷ гап не. Зато хурсанд шудам. Раҳмати калон апаи Зулфиям. хурсанд шудаи ранги соли нав оварем. Сабрина мега ки уже таном хӯридиста. Расти хӯридиста таном уже. Ҳоли нохӯрда? ҳоли нохӯрда. Инам даре дӯстони азиз, мо ира чанка мехӯрем, баъд даволӣ мегардем. ассалому алайкум бонувони азиз, хоҳарони меҳрубон, апаҳои қадрдон. имрӯз пешаи навори худмона сар кардам ва мехоҳам ки шумо азизона ба кор ба ширкати бонуфузтарини рӯи ҷаҳон, ба ширкати Фаберлик ба командаи худам даъват кунам. хоҳарони азиз, агар шумо ҳам мисли ман дар дил орзуҳо дошта бошен ва хоҳем ки ба орзуҳои дилатон расен, аз ягон чиз танқисӣ накашен ва ба ягон кас муҳтоҷ нашавен, метавонем ки дар рақамҳои дар болои экран будагӣ дар ватсапи худи ман занг занед ё ки нависен. ман ҳамеша тайёрам ки дасти ёрии худам ба шумо дароз кунам, роҳи осони корро ба шумо омӯзам ва мо иншоаллоҳ ки якҷоя дасти ба даст ба қуллаҳои баланди зиндагӣ, ба қуллаҳои баланди Фаберлик иншоаллоҳ ки мерасем. марҳамат хоҳарони азиз, ман занги шуморо интизорам. боқӣ дар амони худои таоло бошен, дар ҳар ҷое ки бошен. навори имрӯзаи моро то охир тамошо кунен ва бо мо бошен. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки танисиҳату хонаобод ҳастен. хуш омадем ба канали мо. надарижа Сабрина дар пеш як коробка конфет. чӣ кори кардистай? дӯстони азиз, ина салом дӯстони азиз. ина ба мора як подписчицаи бениҳоят хуб ба мора рӯи кадай бисёр сладости, конфет, шоколад. ранги соли навори, соли навори нашудай, мо уже конфет дорем. ина дӯстони азиз, ира бинем конфетои хушрӯ, шоколадои хушрӯ, казахстанский, ҳамашон тоза. даже сгущенка дора. даже сгущенка рӯи кадай. ҳазор раҳмат Зулфияҷон. ҳазор раҳмат. ина дӯстони азиз, бо халва рӯи кадай, зефир рӯи кадай. ира бинем зефир розовый, халваи сафед, баъд халваи разноцветная. ина бо халва. ина дӯстони азиз, шоколад казахстанский бисёр бамазаи. мо як талаба дорем ай Казахстанай, ба мора фақат меёра инамтари шоколади казахстанский бисёр бамазаи. рости гап. ина бо бисёр шоколад, бисёр конфет, ина бисёр бамазаи. мо уже нимша хӯрдем. чеда уҷа мондаишон бо ҷога кадеда. ина бо чой. ина дӯстони азиз, чой даже равон кадан, чтобы мо чой бихӯрем, баъд конфет бихӯрем, баъд таном бихӯрам. ман нахӯрдам, уже дидестам, уже таном мехӯрам. Сабрина аллергия дорам, хеле ширин ёда, лекин ча қапида наметавона серавно мехӯра. уҷа чӣ мондагина уҷа худа нигоҳ кун. чанд конфетои дига. хай ира конфеторо ман уже ба худма прятат кардам. ира ман уже нишон додам дӯстони азиз. инамтари дӯстони азиз, чоя уҷа бо. чоя ман уже нишон додам. чорный чай. чорный чай бисёр бамазай. ҳазор раҳмат Зулфияҷон, ҳазор раҳмат хоҳарҷон. як подписчицаи бениҳоят меҳрубон монай, бениҳоят хуб монай. доимо тамошо мекунад ҳамвора чӣ меморад видеои морад. гуфт ки апаҷон конфетон роӣ кунем. дар Красноярский край зиндагӣ мекунад, дар шаҳри Минусинск. магазини калон доранд. магазинам хеле сухофрукт, инам хеле конфето, чизои ширинӣ. гуфт ки апаҷон ман роид мекунам хададай нароӣ кадак. ҳазор раҳмат хоҳарҷон. иҷои роӣ кадагиёта бо чанд карат худованд пир куна, бараката дар касбу корат бита худоҷон. инам хеле магазини хоҳари ман дар шаҳри Минусинскай, улица Абаканская 51, магазини Рахат, павильони 8. духтаро, дӯстони азиз, кадоме ки ая Минусинск бошен, ҳатман рафта дароен. аям хеле шириниҳои бамазза, шириниҳои бениҳоят тоза бигем качественӣ шумо ҳам харид кунен.
ҳаловат барен. инам хел дӯстони азиз ва аз номи канали оилаи тоҷик дар Екатеринбург, аз номи апай марҳабо ва аз номи Сабринаҷони ма саломи гарму ҷӯшони моро расонед. Ховарҷон, азор раҳмат апай Зулфиям. Ман бисёр хурсанд шудам, шаслива шудам. Ира ман хай як рӯз дам мехӯрам, баъд як сол дадом мехӯра, хай ҳеҷ гап не. Зато хурсанд шудам. Раҳмати калон апай духтари ман хурсанд шудаё. ранги соли нав оварем. Инамтари дӯстони азиз, шумо ни хурсанд шавед, шумо ни конфезе бихӯред, ай апай Зулфиям. Инамтари дӯстони азиз, кати чой бихӯрем. боқӣ дар амони худои таоло бошен дар ҳар каҷое ки бошен. дар паноҳи Аллоҳ бошед. хайр дӯстони азиз. хайр.